Ассалому алайкум, бародаро, ҳама каса созем, хубем. Ирӯз, бародарҷоно, дар бораи як проекти нав, ки старташ нав як дуруст шуда кор кесаи сайт. Сайт ном дорад Raiment Lol. Дар ин сайт шумо метавонед ба тариқи инвеститсия сум ба даст оред. Ина чӣ хеле ки мебинем, тарифный планош инам хеле. Якум тарифный планаш старт 75 соат кор мекунад, аз 100 рубл минимум сар мешавад то 1 миллион рубла. Дар муддати 75 соат шумо агар 100 рубл хоб кунед, 135 рубл дар кошелёктон мебароред. Дуюм тарифаш 255% дар муддати 75 соат. Агар и ай 1000 рубл сар мешавад минимумаш, 1000 рубл хоб кардӣ, дар муддати 3-4 рӯз ту 2500 рубл, 555 рубл вывод мекунӣ, бародарҷоно. И баъд дуюм тарифш, бародаро. Сеюм тарифный планаш премиумаш 375%, 75 соатишам кор мекунад, ай 5000 сар мешавад. 5000 хоб мекунӣ, дар муддати 75 соат ай 5000 на 6000 чиста кор мекунӣ, 18750 рубл кор мекунӣ ту. Сеюм тарифный планаш VIP ай 10 000 рубл сар мешавад, бародаро, 52 000, 16 000 дар як соат, дар як рӯз кор мекунад. Общий доходат 52 000 мешавад. Ту 10 000 рубл хоб кардӣ, 52 000 мегирӣ дар муддати 72 соат. Ина, бародаро, последний пополнение ина чӣ хел мебинед, одамо пополнить кеси, ина 1000 рубл, 2000 рубл, 317 рубл, 10 000 рубл, 100 рубл. Ина последний вывод дошт 11 рубл 65, 530, 36, 51 и выводош. Чӣ хел дидесем, бародаро, сайт кор кесай ва одамо да вывод кесай. Ина ба чӣ шумо метавонед вывод кунед? Метавонед дар Payeer, Юмани, карта, биткоин, трон, USDT, ҳама СБП. Касе дар Россия СБП қай метавонад вывод кунад дар номери телефони Россияш. Ма нав дуромадам ин сайта, ҳозир медурем, регистрация мекунем ва тарзи пополнить шумода нишон медиҳам, бародаро. Регистрация дуромадем, инҷа якум логин мегам, мо ина логин мезанем, бародаро. Дуюм паролмон мегӯяд, парол мезанем инҷада. Ман парол дорам, парол ман мемонам, бародаро. Сеюм эмайлтонро бизанем мегӯяд, ин инҷа эмайл ман мезанам, мемонам, бародаро. Сеюм ҳамун паролтонро повторить ки мегӯяд, бо паролро мегирем, мемонем ва регистрацияро меҷиқем, бародаро. Чӣ хеле дидем, мо активно регистрация кардем. Мебинем, дар ин сайт чӣ дорад бо беғарзи нишондодагиём. Чӣ хел дидесен, ина тарзи пополнить куниша ҳоли ман шумода нишон медиҳам, бародаро. Барои пополнить кардан открыть депозита меҷиқем. Сумму мега, ин агар шумо аз 1000 рубл сар карда мебошед, ина 1000 рубл ма ба шумода ай Payeer пополнить куниша нишонтон медиҳам. Ман пополнить намекунам, фақат шумода нишон медиҳам, бародаро. Мегирем системаи Payeer, бародаро, пополнить счет. Ина рост бояд дари Payeer мон бара ва пополнить мекунем. Чӣ хел десен, худаш автоматик ба сайти Payeer моро рост дари мебарем. Payeer рубла интихоб мекунем, бародаро, инҷа ва давомша меҷиқем, оплатить счет мекунем, бародаро. Рост дарини Payeer мо медарояд худаш автоматик ва ина чӣ хел дидем, инам хелия инҷа оплатить меҷиқем ва назар мекунем. Ҳози ман сумма дорам, барои ҳамин ин дастаси чӣ намегӯяд. Назар мекунем, полный инҷа як бор обновить мекуниш, худаш сум автоматик мегзара, бародаро. Баъд ҳамин хел 75 соат кор кардан мегирад, ҳар 9 минут пас доход шумода омадан мегирад, инҷа балансонда ҷамъ шидан мегирад, бародаро. Ва ина ай кнопкаи вывода дора, меҷиқи вывод средств. Ина Payeer, Юмани, кадомеш хати шумо пополнить кардагӣ бошед, ба ҳамун шумода мия сумтон мегзара. Ин инҷа медорем, бародаро, Payeer мона сохранить мекунем инҷада. Номрои Payeer-тонам мемонем, сохранить мекунем. Ама номри Payeer-ман мемонам. Сохранить там меҷихонем. Инҷа ина Юмани ҳаста, биткоин ҳаста, кошелёк ки касе дар Россия ина кошелёкошона метавонад сохранить кунад ва дар кошелёкошон бигирад. Ё ина СБП номрои телефоншон, ина Сбербанк ва номри телефон бошад, инҷа сохранить мекунӣ ва сумта гирифтан мекунӣ ва ба тариқи Сбербанк ҳам ҳози шумо дама ишон метавонед чӣ хел пул пополнить мекунӣ. Ина бо ранги ҳамон ман Сбербанк надорам, просто например шумо да нишон метавонам бародаро. Ина инҷа СБП-ра мегирем бародаро, пополнить счёт мегирем. Выберите сумму мега 1000 рубл, 1000 рубл. Ина ба тариқи СБП шумо да нишон метавонам бародаро чӣ хел пополнить мекунем. Ина чӣ хел дидастен, худаш мебурад, СБП мегирем. Инҷа эмайл мемонем, эмайла мемонем, оплатить меҷиқем. Инҷа капча мега, капчара мегзарем, то робота чиқидан мегӯем, худаш мегзара бародаро. Ина гузашт, ина время медода, времяш ина бучид. Ин ҳамин номри Сбербанка, ин Алфабанк да копировать мекунем, медрои сума мегзаронӣ, миёи инҷа я обновить мекунӣ страничка, ина 109 рубл мега, 109 рубли туғри мегирӣ мегзаронӣ ва комиссияш 109 рубл мешавад ва обратно мегардиди сайтат, худаш автоматӣ пополнить мешавад бародаро. Ина ин буд дар бораи ҳамин сайт бародаро. Бидурен ҳама каса кор кунен ва суми хуб кор кунен ҳамин сайт. Бо дальше тарзи вывод карданша дар видеои дигари шумо да ман нишон медиҳам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро.